салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст. хеле буд ки навор накарда будем ба хотире ки вақт кам буд ва имрӯз тасмим гирифтем ки дар яке аз мавзӯъҳои муҳимтарин навор кунем, яъне дар мавзӯи нӯшидани об. Бисёриҳо мепурсанд ки доктор, дар вақти хӯрок хӯрдан чой ё ин ки об нӯшидан мумкин аст ё ин ки не, ва баъзеҳо мепурсанд ки дар як рӯз бояд чанд литр одам бояд об нӯшад, оби хунук нӯшем, оби гарм бояд нӯшем. Ҳамин гуна суолҳо бениҳоят зиёд омадагӣ ҳастанд ва ман тасмим гирифтам ки дар ин мавзӯъ як навор карда барои шумо пешниҳод кунам. ва ҳатман дар зери ҳамин навор дар комментария нависед ки шумо оё ҳисоб кардаед ки дар як рӯз чанд литр об менӯшед, агар ҳам чанд литр, ва ҳатман оиди ҳамин мавзӯъ агар ягон суол бошад дар комментария нависед, ман ҳатман насиб бошад ки ҷавоб мегардонам. ва пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, мехоҳам як эълони хурдро ба шумо расонам ки дар инстаграми мо аллакай қариб 42 000 нафар, ба фикрам зиёдтар обуначӣ аст ва мо маҷбур ҳастем ки кам кам дар он ҷо наворҳои кӯтоҳ карда ба баъзи саволҳои шумо дар он ҷо ҷавоб гардонем. он саволҳо албатта ки камтар кӯтоҳ ҳастанд ва дар ютуб мондан онро имконият нест. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки метавонад, яъне имконият дорад, ҳар нафаре ки инстаграм дорад метавонад ба инстаграми мо ки дар ҳамин навор мебинед дароед, обуна шед ва барои худ маълумот гиред. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. чӣ хеле ки шумо медонед дӯстони азиз, бадани одам асосан аз об иборат аст ва бе об ҳаёт вуҷуд надорад. агар бе хӯрок одам тавонад ки 5-6 ҳафта зиндагӣ кунад, ин хеле одамҳо ҳастанд албатта, вале бе об ҳамагӣ 5-6 рӯз метавонад зинда бимонаду халос. албатта ин аз ҳарорати берун вобастагӣ калон дорад, вале ба ҳар ҳол бе об одам тез мефафтад. об барои бадани мо, барои системаи ҳозима, барои системаи гардиши хун, барои системаи иммунӣ, барои метаболизм ва ғайраҳо лозим аст. яъне организми мо бе об наметавонад ки вуҷуд дошта бошад. хуб, инсон бояд дар як шабонарӯз чанд литр об нӯшад. ин албатта вобаста аст аз ҳарорати берун, ин вобаста аст аз он ки шумо машқ мекунед ё кор мекунед, намедонам аз ино албатта вобаста аст, вале агар шумо кор накунед ва ҳарорат гӯё мӯътадил бошад, дар як шабонарӯз шумо бояд 2-3 литр об, аниқараш моеъ ё ин ки ба рӯси жидкост нӯшед. ба хотири ки ғайр аз об шумо он чизҳоеро менӯшед ки дар таркибашон гӯем ки об доранд, масалан чой, намедонам кофе, шир, меваҷотҳое ки дар таркибашон об доранд албатта, ва шӯрбо, гӯем баъзе хӯрокҳое ҳастанд ки аз об зиёдтар иборат ҳастанд ва шумо бояд ғайр аз оне ки ҳамин чизҳоро яъне истеъмол мекунед, менӯшед, ғайр аз ин бояд ҳамон миқдори об нӯшед ки бадани шумо талаб мекунад. бадани шумо худаш медонад ки ба шумо чӣ қадар об лозим аст ва вақте шумо ташна мемонед, ин аз он дарак медиҳад ки ба бадани шумо об лозим аст ва бояд ҳамон вақт об нӯшед. яъне обро дар вақти ташнагӣ бояд нӯшед. маҷбур худро, яъне маҷбур кардан дар корест ки об нӯшед, яъне шумо ташна нестед, вале маҷбур карда истодед ки худатон об нӯшед. ин албатта лозим нест. бадани мо бениҳоят боақл аст ва худаш медонад ки дар кадом ҳолат ба мо об лозим аст. шумо метавонед ки аз пешоби худ фаҳмед ки ба бадани шумо об лозим аст ё ин ки не. яъне агар пешоби шумо зарди боранг бошад ё ин ки сиёҳтоб бошад, дар ин ҳолат албатта ки ба шумо об лозим аст ва бадани шумо аз беобӣ танқисӣ кашида истодааст. дар ин ҳолат шумо албатта ки бояд об нӯшед. дӯстони аз ҳама нуқтаи муҳимтарине ки мехоҳам ба шумо расонам ин аст ки новобаста аз оне ки шумо чӣ қадар ташна ҳастед, ҳатман ба ёд гиред ки шумо бояд обро нишаста бо қулти кам оромона бояд кам кам нӯшед. рост истодан ва бо як нафас нӯшидани об мумкин нест дӯстони азиз. бале айни замон олимон инро исбот карданд, вале чӣ хеле ки шумо медонед дар дини мо аллакай 1400 сол мешавад қариб ин ҳаст ва мусалмонон ҳамин гуна обро менӯшанд. ва вақте шумо нишаста об менӯшед, ин ба системаи ҳозимаи шумо бениҳоят фоидаи калон дорад дӯстони азиз ва намегузорад, яъне пешгирӣ мекунад аз оне ки шиками шумо яъне ки дамиж кунад, намегузорад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз ҳама вақт обро нишаста бо қулти кам оромона нӯшед. инчунин мепурсанд ки доктор Умар, мешавад ки пас аз хоб бедор шудан мо об нӯшем, оё ин фоида дорад ё ин ки не? албатта ки фоидаи калон дорад. вақте ки шумо пас аз хоб бедор шудан 300-400 мл об менӯшед, ин ба системаи ҳозимаи шумо бениҳоят фоидаи калон дорад ва инчунин ҳамон обе ки шумо дар хоб аз даст додед, онро барқарор мекунад. ба ҳамин хотир ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки пас аз хоб бедор шудан ҳама вақт ҳар саҳар 300-400 мл об нӯшед. вале як маслиҳати дигар медиҳам ки пеш аз хоб кардан 1 соат пеш ё ин ки 1 соат пеш кӯшиш кунед ки об нанӯшед, ба хотире ки шумо вақте оби зиёд менӯшед пеш аз хоб, метавонад ки дар айни хоб, дар вақти хоб
шуморо аз хоб бедор кунад ва цикли хоби шуморо вайрон кунад. Дӯстони азиз, боз мепурсанд ки доктор Умар, мо бояд кадом обро нӯшем, яъне ҳарорати об бояд чӣ гуна бошад, гарм бошад, хунук бошад? хуб дӯстони азиз, ҳамавақт оберо нӯшед ки ҳарорати хонаро дошта бошад, ин ки ба забони рӯси комнатная температура мегӯянд. дар ин ҳолат ба шумо метавонад ки зарар надошта бошад, вале агар шумо оби хунук хӯред, баъдан гарм нӯшед, баръакс, ё ин ки дар ин ҳолат дӯстони азиз, ин метавонад ки ба системаи ҳозимаи шумо, махсусан ба дандонҳо зарари калон расонад. яке аз нуқтаҳои муҳиме ки боз мехоҳам дар ин ҷо таъкид кунам, ин аст ки ҳастанд шахсоне ки аз кӯдакӣ фақат гӯем ки оби хунук менӯшанд ва ба онҳо ягон зарар надорад. дар ин ҳолат дӯстони азиз, шумо метавонед ки нӯшидан гиред бемалол, ба хотире ки бадани шумо аллакай ба ин одат кардааст ва шумо бемор намешавед дар ин ҳолатҳо. албатта ба ғайр аз он ҳолатҳое ки шумо агар ягон бемор набошед ва барои шумо иҷозат бошад нӯшидани оби хунук. саволи зиёд дар бораи вақти нӯшидани моеъ омадагӣ аст, яъне кадом вақт бояд нӯшем, дар вақти хӯрок, пеш аз хӯрок ё ин ки баъди хӯрок. умуман ҳам чойро ҳам дар назар дорем албатта, ва олимон чунин маслиҳат медиҳанд ки шумо набояд ним соат пеш аз хӯрок ва гӯем ки 1 соат ё ин ки ним соат баъд аз хӯрок об ё ин ки чой нӯшед, ба хотире ки ҳамон об ё ин ки чое ки шумо менӯшед дар вақти хӯрок ё ин ки ҳамон муддате ки ман гуфтам, агар дар ин ҳолатҳо шумо нӯшед, ҳамон моеъе ки дар дохили меъдаи мо ҳаст, яъне желудочный сок мегӯянд, ки таркибаш аз бисёр ферментҳо ва кислота иборат аст, кислотаи хлорид, консентратсияи ин ферментҳоро ва кислотаро паст мекунад ва ҳазмшавии хӯрок қин мешавад. дӯстони азиз, ва вақте хӯрок ҳазм нашуд, албатта он ба хуни шумо ҷавида намешавад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳамавақт обро дар вақти хӯрок хӯрдан на об, на чой, ягон чиз нанӯшед. дӯстони азиз, 1 стакан иҷозат аст пас аз хӯрок хӯрдан, яъне 1 соат ним соат пас аз хӯрок хӯрдан, ё ин ки пеш аз хӯрок ним соат пеш аз хӯрок. вале агар ҳастанд хӯрокҳое ки шуморо ташна мекунанд, метавонед ки пас аз ним соат ё ин ки намедонам 20 минут метавонед ки албатта 1 стакан не зиёдтар нӯшед. ин иҷозат аст. барои он шахсоне ки мехоҳанд ки хароб шаванд, ба онҳо ҳам маслиҳат медиҳам ки шумо бисёртар оби тоза нӯшед, ба хотире ки об худаш калория надорад ва вақте шумо дигар моеъҳоро менӯшед, онҳо метавонанд ки калория дошта бошанд ва шумо баръакс вазн гиред. вақте шумо оби тоза менӯшед ва он калория надорад, он метавонад ки метаболизми бадани шуморо тезтар кунад ва шумо вазни худро аз даст диҳед, яъне шумо хароб шавед. ин бениҳоят хуб аст. дӯстони азиз, қатъиян ман аст якбора нӯшидани оби зиёд, яъне 4-5 литр ё ин ки зиёд нӯшидан мумкин нест якбора. агар шумо ягон машқ накарда бошед, намедонам, ягон кори ҷисмонӣ накарда бошед, дар ин ҳолат ин метавонад ба ҳолате ки ном дорад гипергидрататсия ё ин ки водная интоксикатсия, ба ин ҳолат оварда расонад ки дар натиҷа натри дар хуни шумо консентратсияш кам мешавад, ки инро гипонатриемия мегӯянд, ки метавонад ба ҳолати фавт оварда расонад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, оби зиёд ман дидагӣ ҳастам баъзеҳо мусобиқа мекунанд, менӯшанд, ки ин оқибати хуб надорад. дӯстони азиз, бояд ҳамон миқдоре гуфтам чихеле ки дар аввали навор, ҳамон миқдоре ки ба бадани шумо лозим аст, ҳамон миқдор бояд шумо об нӯшед. агар шумо дар худ аҳамият додед ки вақтҳои охирӣ зиёд об менӯшед, яъне 4-5 литр, ҳоло ки ягон кори ҷисмонӣ кардагӣ нестед ё ин ки машқ кардагӣ нестед, дар ин ҳолат ба шумо маслиҳат медиҳам ки ҳатман назди доктур эндокринолог равед ва аз ташхиси бемории қанд гузаред. ин бениҳоят муҳим аст, ба хотире ки дар вақти ин беморӣ будан, ин метавонад ки дар ҳамин шахсони бемор дида шавад, яъне нӯшидани оби зиёд ва зиёд пешоб кардан. дигар маслиҳати ман дӯстони азиз барои шумо ин аст ки ҳамавақт кӯшиш кунед ки обро дар зарфҳои шишагӣ нигоҳ доред, ба хотире ки дар зарфҳои пластикӣ вақте ки шумо обро нигоҳ медоред муддати дароз, он метавонад ки аз худ ҳамон зарфҳои пластикӣ як моеъро, як моддаро гӯем бисфенол А ва дигар моддаҳое ки метавонанд ба бадани шумо зарар расонад, метавонад ки хориҷ кунад ва ба бадани шумо зарар биёрад. ба ҳамин хотир вақте ки шумо обро ҳам мехаред аз мағозаҳо ва дар зарфи пластикӣ агар бошад, вақте нӯшидед, он ҳамон зарфҳои пластикиро такроран хубтараш истифода набаред, аллакай зарарҳои онро ба шумо фаҳмонад. худ дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва агар навор ба шумо писанд омада бошад, ба ёру дӯстони худ равон кунед ва ҳатман ба шабака обуна шавед. агар ки обуна нашуда бошед ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.